барон тақрибан чанд сол пеш дар ҳамин мошенничество якҷоя шидагӣ буд ки мутаассифона пулҳо як маъюби дигара хӯрдагӣ буд. 16-17 солаи Наврӯз ақлаш 18 солагиш мондагия ямхе. Аз нақлҳои волидайн маълум гашт ки дар хурдсолӣ Абдурозиқ ба бемории рахит гирифтор мешавад. Табибо пули калон гуфтанд. Аз сабаби норасоии маблағ Абдурозиқи хурдсол дигар шифо наёфт. Салому алайкум бародари азиз. Ма гав зада истодам, шумо неки гӯш накадестем. Тун али шуд. Ай пушти ман ресторан кушоде. Дига коро карем. Падар модар ма дар дуни як қишлоқ зиндагӣ кардесте. Ман ҳолиам корам ҳамоҳ истодагие. Неки шумо кар. Ман ҳама қадар 3 сол кор кардам. Азоб кашидам. Заҳмат кашидам бугем. Кор кардам. Ба ман ҳечи фоида накард. Ҳечи фоида накард. аз 100% ман ба 1% омад. ман 18 сола шудам. ман худам акун гав застам. шумо бисёртон фикр мекунед ки ман ба ягон кас ёд додистам. ман худам гав задастам. ман дигар қатъи акай берӯз, акай шӯҳрат дигар кор намекунам. ҳама қадар кору боре ки ман кардам, ҳамаша ово хӯрдан, ово чаридан гаштам. ман ҳичи. ман чӣ? ҳозир яку ман барои худам, ово барои худшон. иншоаллоҳ ҳама кор нағз мешавад. бечора кӯдак 16-17 солаи Наврӯз ақлаш 18 солагиш мондагия ямхе. аз нақлҳои волидайн маълум гашт ки дар хурдсолӣ Абдурозиқ ба бемории рахит гирифтор мешавад. табибо пули калон гуфтанд. аз сабаби норасоии маблағ Абдурозиқи хурдсол дигар шифо наёфт. соли 2019 тақрибан 2019 буд ба фикрам 2019 буд даврае ки видеои фоҳишаҳо буромадагӣ буд. баъди видеои фоҳишаҳо проект дар кор буд ва проект дар кор буд. як додарак буд, Юсуф меганаш, дар Инстаграм ҳама мешиносаш. маркази дилхушӣ ту магар оиладор набудӣ? вай бача гуфт ки мо хонашо наёфтем ва рафтан Абдурозиқа сиёмка кардан ва плана кашидем чӣ хеле бояд сиёмка шавад. Абдурозиқа сиёмка кардан ҳамуҷада мо фаҳмидем ки и кӯдак 5 сола 4 сола набуда, и кӯдак 16 сола буда. вақт ба фикрам 16 буд, 16 сола буда ва видеора овардан, кадрора овардан. барон вабше да фикри овардани Абдурозиқ набуд. вақте ки ма мегуфтум ки Абдурозиқа бояд бирем ай панҷакен биёрем, барон мегуфт ки намешава, и намегзара, и проект намешава. вақте ма ӯро мехостум удивид кунам ки ҳамин проект мешава, вай ма ваъда додагӣ буд ки агар ҳами якм проекта анами якм проекта гуфт ки монтаж ки агар ҳами 100,000 да як рӯз бира, да 2 рӯз буд ё да 1 рӯз будам, хали я ҳафта да буд мавҷуд. гуфт ҳами бирава, гуфт ма ҳами кӯдака мера миёрам ай ҳамуҷа. ма видеора ина Аллоҳ шоҳидай, бачако ҳама наму одамое ки сони меомадан бозӣ мекардан, ма дастони баршитагӣ анами видеора ма монтаж кардагиам. ҳами видеора партофтагиам дар Инстаграм, дар Ютуб партофтагиам. дар мобайни 4 ё 5 соат 100,000 просмотр гирифтагиай. ма барона маҷбур кардагим ки бираи бачара биёр. барон барои бизнес, барои ягон хидизине, барои бизнес рафтаги Абдурозиқа ай панҷакент овардагиай. ба сари Абдурозиқ рафтастам, иншоаллоҳ мегиремаш. барои чӣ ман ай худи як қишлоқ рафта овардам? барое ки пулшон медонанд ки ай ма пул кор мекунам. ва Абдурозиқ омад ба шаҳри Душанбе. баъди якм видео, дуюм видеора сиёмка кардем. сеюм ё чорум видео буд. баъди сеюм чорум видео Саршид Ҳофизии барон. Estrada, cadê sai gay parat, cadê sai gay parat, cadê sai gay parat. Tolo ay peşa ruzoy behtarin vatan, bihişte dar zamin. Basi tu vatan bodar. якм бор хати Ҳофиз фит карданад ва ту мегуфтӣ ки ҳофизо гей парадан. Это бизнес. Lova, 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 otane lova, lova, ochane lova, lova, пацан, натури гова. Тра фрепка да бурдан, тувора, фрепка да хурди. Это бизнес. И якм суханет ки ту вақте ки дар реб мегуфтӣ ва дар гапат наистоди чӣ хеле ки Абдурозиқ ҳозир мазоқ кардастан ки агар ки Это бизнес. и ба худо қасам барои инестай ки мисол ма тра пас задастам ё ки ма ту да ягон душманӣ дорум, и ба хотири ҳамое ки ту сахти бад нажалз давид кардасти ва вай бечораи наму
маъюба ба номи аллоҳ и қадар мардуми тоҷик вая чӣ кадестае ку ҳамун кӯдак худаш ҳамун кӯдак дар як видео як минута 19 секундаш ганда гапи сар гуфтагай худованд медонад ки кира бизанад аллоҳи меҳрабон медонад кия бузанад кия вай кунад сумкор кардан ман вақте ки дар авлод медиа будам вақте ки авлод медиа биромадам ман нисбати ту фақат дар видео як гап гуфтагим ай авлод медиа баъди авлод медиа биромадам гуфтагим ки просто барон дар гапш наистод ва дар кадом гапш наистод ман дар ягон ҷо гуфтагӣ будам наврӯз Не, кадом гап буд? кадом гап буд Амра метонез гуфта? о чӣ ба наметонам Биё. вақте ки мо авлод медиа омада будем барон гуфт ки ин инҷа любой чи ҳаста марҳамат любой хе биги пешравӣ ки мақсад ма дам ягон идея амнати туғрия вақте ма дидам ки предлагати шедри кадестая мара ма гуфтам чӣ ба ма ин бародар хати кор накунам акай мада ма гуфтам инами авлод медиа канали мо ӯ вақт 8000 подписчик буд якум видеоро озу мемонам тамошо кунем Қати Шаҳрёр боло якчанд проект дар кор кардастем чанд рӯз шуд бигем ман хоҳ мекунам Шаҳрёр хоҳ нестай ҳамиҷада калав пӯз задастем баъди ҳамин видео хай сар шид як чахчах када будем оқати барон гуфта буд ки монетизатсия пули монетизатсия 50/50 50%иш ай Юсуф 50%иш ай ту то ма ай авлод медиа биромадана $18000 шида буд монетизатсия ҳам 50/50 ки қати абдурозӣ кадаги дар сейфш мондаги ба худо наврӯҷон ма ира пас намезанам озидаиҷа ма просто ма мегум нажалас давид накунам ма агаре бадиш надорум ма қатиш созан Ма ба худо ягон гардагиш ма дар аст як не бо хизмат карга ҷо шумаге леки кагда ма дидам я дақиқа ма ами ҳолатое ки ӯзи абдурозӣ қай ҳамира майда таракош хела майда шуда як 5 бор ғалтидаги ма медонам ки мозгиёдан чӣ кор мекунад дар ин ҳолат кӯдаки бечора раст слишком безеб давид карди акай берӯз гандааш кай безеб карди и чиза ба кала бигӣ $18000 шидагӣ буд наврӯҷон иҷа га барои чӣ дастум рафтесай барое ки инеми темара худаш инеми қатия кӯдак хест инеми хели темора ина айпадат ина сонид ина мақсад ина чизо дар кор набуд дар дастат буд дар сейфат ба ҷош ку беста бахшиш братан ва $18000 шидагӣ ман намегум чанд сум додагӣ ма озӣ бугум ҳамара хандаш мегиранд ки дар любой кас ами гапа гуфтагӣ ки ма даи қадар сум додум любой сума гуфт ма додумш ба худо як суми мелич додагӣ туғрия ма барои суми ягон вақт тира ягон ҷода ягон чӣ намегум ва дар ягон видео ҳам нашоти ма да $18000 бите хали бите хали бите ма нагуфтам тира ва ман намегум ин чизора ма барои чӣ чизора гуфтастам барои суми кор кардагӣ $18000 беғарзи и тениси тиҷи 20 чанд ҳазор сомон медод ҳар моҳ беғарзи ай формула ай абдурозиқ 75000 рубл ҳар моҳ кор мекарди хонашон чанд сум роӣ мекарди гапи падари абдурозиқ мемонем чанд сумиш роӣ мекард ҳар моҳ дар 3 сол манба хай як ҳарчи ки ягон кас медод абдурозиқба роӣ мекарданд рости гап 2000 3000 1500 ягон кас агар абдурозиқба медод медонанд аз ютуб аз ин чизо мо пул нагирифтагим рости гап гап дар сумои ҳамчене ки 100 чанд ҳазори подписчик буд ошичава ба худо ошичава просто ту чӣ ба намегӯй ки ма ай абдурозиқ и 50/50 ҳам набуд даже 80 ба 20 буд даже 90 ба 10 буд наврӯз 90 ба 10 я маъюб ма дидагиам ба ду чашмам този нажалас давид кадасти валлоҳ ма мебинам дилам дар ҳамун кӯдаку мекафа тамира медони ки мардум чӣ хеваи кӯдак анақали ҷиқидестанд чӣ хам кӯдака мазоқ кадестанд ту ба номи аллоҳ ту мегӣ ки абдурозиқ раҳм надошт ту худат агар раҳм медошти сумое ки ту ай абдурозиқ хурдагӣ да ёдат меовардӣ ва мегуфтӣ бест ҳамин кора биёма накун ту бояд ҳар шав барои абдурозиқ гиря намекардӣ барои сумои хурдагӣ да кай берӯз гиря мекардӣ мегуфтӣ биё ма ҳамин кӯдаки маъюба ягон чӣ нагум беғарзи ӯ қадар гред меомад ӯ қадар сумое ки ма ӯ ту кор кардагем ва ту ма намедонистум ӯвора куҷо мекардӣ ҳамаи ӯво пайстар ҳамин абдурозиқ хича гирифт дар арсаи байналмилалӣ номи тоҷикора бардошт бенаврӯз як минут номи тоҷикора дар арсаи байналмилалӣ бардошт ва ин номи тоҷика бардоштеса буд агар қати президенти америка кор мекард да уҷа номи ту буд ки шогирди баронай ҳамира ки ту ҳамҷара овард серамно номи ту мерафт аллоҳи меҳрабон медонад кия бузанад кия вай кунад абдурозиқ рост мега 1 миллиони ман куҷо шид мега 120,000 ман кадом сум куҷо шид ҳамин чизода ман бовар кардестам братан барон мегарда мега хай дасти ма дай биё мегириш
چی با تو روز چیزا نیست چی با این تو قصیده دیدگی و یکه به روز چی با ماشینی گریا کرده یک دو که تای گام میمونی оли независимаю ӯ қадар падаркое ки меомаданд ман ора намегум барои ҳамин и якум чашай ай абдурозиқ бахшиш пурсакай барон Дим серия ёки як видео мекунӣ мегӣ ки агар бародаро мара ҳурмат кунен ҳама видеое ки оиди абдурозиқ кардагиен ва приколш кардагиен удалит кунен а бачаа ташхис дода мега ки андонда абдурозиқ дар хона бихарам ина миганда приколое безебиш кардистам вай маъюбай вай ба худо ма дидагием я бор приколш кардагиан ку як рӯз зиқ бидагиай ин қадар чиз да вай тоқат мошид карда натона братан ваям мешикананд دستروی вай кудакай вай 8 сола кудакай مگرده یکه به روز دا ویدیو میگه که مطرح خزانده مطرح مغالطونم ای گپ матра мехезону матра меғалтон کی یکه به روز یا خیلی گپ بزنه که دفعونی گپی تو بزرگی خداوند گم میشوه تو کی خیر اسمتونی باید تگه شبگی بخیزون کلون که ту мегӣ ки айаввал абдурозиқ ма овардам айаввал абдурозиқ қатима буд قطی بجد یکه بخشیش اخی پیش گپ من بوده قطیش بدون ای اول. ریپرو هم بخشیش قطی ریپرو چند سال کار کردی چند خب پیش رفتی یک دیگری در تلچوکی خوب بودین نیشتیک بودین любой کس نمی آدمایی که کامنت در چی می نویسن کو تو دینارا любой تمام این فیلم گردم گردید شنبه любой تو میگفتن که هم بارون کی چی کارش کردن شوتی عبدالرزیق دیم زحمت خسن و عبدالرزیق کورنامک не ки ман 95% 90% блогеро да гап надорам وقت дидаву доништа хелиш ку ба худо видео кардеста мега абдурозиқ ни профайл дидаву доништа медони барои чи барои ки метарсан ки дар комментари мардуми тоҷик аққорачон мекунанд ман боварӣ надорам ки чи ба як одам намега ки ҳавай маъюбай ҳавай барои маъюбиш просто барои кӯдак буданаш ҳавая нарасанд просто баш мо аю комментое ки дар таи видео шумо менависен аққурат паққурат сусти у комменто дар мо парво надорем мо айна комментое ки меан рӯ парво гап мезанан ку айна комменто кайф мекунем абдурозиқ ҷон ма да ҳеҷ чи дар кор нестай ягон чи дар кор нестай ма қатъи неми наврӯз то ахира мезанем то ахире ки мардуми тоҷик бифаҳма ки ту ниправ нестӣ ва бовар кунанд ки ту номбардори миллати ватан ҳастӣ ва иншоалло оянда бо номи тоҷикистона дар сайт байналмилалӣ мебардорӣ ҳамеша бурдборӣ мехоҳем ҳеҷ вақт зиқ наша барои ягон чи зиқ наша фикри ягон каса наку ай мардуми тоҷик ягон озурда наша хафа наша барое ки мардум ҳақиқата намедона ва як хеле ҳастанд одамое ки медонанд чи хе максимально нажаласт давид кунам бовар мекунӣ ту брат барои ки дар соа гирган чандин сола ҳатто дударҷон ягон гапи зиёдӣ наза диюм серияда барон айком реклама примерно чанд сум гирифтага ҳамаша доказательствош қатӣ видеош қатӣ ин чиза кадом блогер ки марда ки умедони ки на самом деле ҳам хеле метрои комментарий мекунӣ бад панои ҳамат ба худо бародаро ждат кен давом мекунӣ панои аллоҳ